салому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ҳама каса хуб ҳастед. Бо мо хостем ки як кори дигар кунем. хуб аз рафти барнома худатон ҳис мекунед ки мо чӣ кор кардастем. дохили бағлашка об дорату хокистар. ҳозир кӯ камтар бестем хок шавад бинем чӣ хеле мешавад. дӯстони азиз, худатон аҳамияте ки ин мошин яке ба мошинҳои шалаққаи чиркин мубаддал гардид ва мо ҳаракат мекунем ки рафта баъзан чизое ки мебинем ки баъзан одамо дилшон чӣ гуна ҳаст, оё моя дастгирӣ мекунанд ё не. баъд аз он аз рафти барнома худатон хулосабарорӣ мекунед. нигоҳ кунед як бор пеш ҳама ҷои мошин ҷазир шид. ҳозир мо натиҷаша иншоаллоҳ мебарорем. ҳамаи натиҷаша шумо бароварда нишон метиҳем. худованд нигаҳбони шумо боша. ҳозира шуда инҷи кор намекуна. ҳамин администратор ту кия худити яка шерина дар дастам ягон сомон надорам. сентр рафтестам. як обшапакиш намекунӣ? пул надорам неки. ҳама сада яка яка номи чия? номи худу чия? акай Шамсиддин ҷон. ин акам чӣ ном дорад? акай Ривоҷ ҷон, розие нака ҳамин кори кардаги ту? акай Ривоҷиддин, ба худо розии коред қатъи? ака ростига мо як видеоролик сабт кардастем. мо сим дорем, лекин ҳамин муҳаббати инсонгария фаҳмидастем. то рӯзе ки ҳанамин шумо шермардо ҳастед ки ягон кас дар нимаро намемонад. худо нигаҳтон дорад ака. розӣ бошед ай кортон. ҳозир чандин ҳафтамои ки дигарам мебинем мо. худо нигаҳтон дорад ака. раҳмат калон. рустам рафте? Вака. Салом алейкум.
So'zi akajon tenji salomatiyat خوبه احوالات خوبه ям сум рафтан дар кор ягон сомон надорим об чапак намекунӣ ака ҳа бадили соф мекуниш ака شرینا یکا یادو شما چون ندارم یادو شما ندارم اگر امکانیه باشه این کار شاید استفاده کنیم انشاءالله یعنی یکون گوشه اما هست باید اکا بشا Яка моя видеоролик съемка кардем кане одамо даст ман мегиран ё не ба худо пул дорум
پول دارم بهش گفتم نکنم که یکی فهمیده هستن که آدمگری دارن یا نه فهمیدی شرینا من به خدا قسم قسم دارم اینه که فهمیده هستن که همین آدمو دست ما میگیرن در اینجا اون خیلی چهارم بودم که همینجا میدونم خیلی به پرابلم کار ما بود کرده رفته هستن که رستم دکتر پلو نشیش نبودی تو؟ چیزی با؟ جای پلو با زنده باشی اکا خدا نگهبانه